Дуруд, дӯстони азиз. Мо дар ҳалқаи ҳунармандони маҳбуби ноҳияи Ишкошим қарор дорем ва имрӯз як барномаи дилнишинро пешниҳоди шумо хоҳем кард ва аз ганҷури бебаҳои ин минтақа барои шумо хоҳем гуфт. Воқеан бо як таронаи хеле ҷаззобу ширину дилнишин барнома оғоз гардид ва аз ҳунар гуфтан, аз ҳунари волое, ки дар ин минтақа то ҳанӯз ҳифз шудааст, нигаҳдорӣ шудааст ва ҳамин насли ҷавону калонсол бо дилу ҷон ҳамин ҳунарро ҳифз мекунанду барои наслҳои минбаъда интиқол медиҳанд. Ман ба шумо сипос мегӯям. Воқеанам ҳам либосҳои зебо, ҳам таронаи зебо, ҳам дафҳои зебо, хулас, ҳама чиз зебо. Хуш омадед. Биёед, атрофи ҳамин ганҷур, атрофи анъанаҳои қадима, таронаҳои қадимае, ки дар Ишкошим боқӣ мондааст ва шумо ҳанӯз онро месароед, пешниҳоди мардум мекунед, ҳарф занем. Ин таронае, ки оғоз кардед, як таронаи зебо буд, ки дар бораи ҳунар, анъанаҳои қадима, дар бораи гузаштаи мо буд. Ва хулас, чиҳо боқӣ мондааст имрӯз, ки шумо то ҳанӯз онҳоро ҳифз мекунед, дар ганҷури бебаҳои шумо ҳаст? Аслан, чуноне ки мегӯянд, ҳунар беу ҳунар беу ҳунар бе ҳунар аз мулку маъвои падар бе. И барои мо, ҳунармандони ҷавон, бевосита шиор шудааст. Ҳақиқатан, мо бояд барои зинда кардани ҳамон ҳунарҳои мардумӣ, зинда кардани ҳамон анъанаҳою расму русуме, ки мардуми мо дар Бадахшонзамин, дар ноҳияи Ишкошим доранд, бояд эҳё кунем. Ин суруд як таърихи кӯтоҳак дорад. Суруди устод Чароғ Абдолов ҳастанд. Вақте ки соли 2018-2021 аз тарафи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соли рушди ҳунарҳои мардумӣ эълон шуд, ки аслан бевосита роҳбари давлат дар барои эҳё намудан ва ҳунармандонро дастгирӣ кардан чунин як солро ба мо чӣ карданд, пешниҳод карданд. Мо, ҳунармандон, бевосита дар ғуссаи ҳамин чиз шудем, ки ҳамун анъанаҳои мардумӣ, ҳамун сурудҳо, ҳамун суханҳои беҳтарине, ки аз мардуми мо боқӣ мондааст, эҳё кунем ва дар якҷоягӣ мусиқӣ бастем ва овардем, то имрӯза пешкаш шудан гардонем. Суруд нав аст. Маълум аст, ки сурудро, масалан, ҳамин чанд вақт пеш нависанд, вале оҳанг, ҳамун ритме, ки дар ҳамин суруд буд, ин аз қадим аст. Дар асоси ҳамун оҳангҳои қадима эҷод шудааст? Бале, дар асоси ҳамун оҳангҳои қадима. Вақте ки мо суруда интихоб кардем, мо ба ғайр аз он ки мо имрӯз ҷавон ҳастем, бевосита устодои мо ҳастанд, мо ҳами мусиқиро бо яке аз устодони мо, ки дар ноҳияи Ишкошим мутахассиси соҳа ҳастанд, бевосита як мутриби хуб ҳастанд, дар якҷоягӣ рафтем. Устод ба мо мусиқӣ баст. Устод Раимбеков Абдураҳмон мусиқии халқӣ ноҳияамон аст, ҳамонро ба мо пешниҳод кард. Дар якҷоягӣ кор кардем ва то имрӯз хонда истодем, то ба сатҳи ҷумҳурӣ имрӯз пешниҳод кардем. Ва ҳамин иҷоза аст, аксари таронаҳое, ки дар минтақаи шумо, хосатан дар Ишкошим, иҷро карда мешавад, ҳатман ки дар он даф ҳаст ва ҳамин садои даф ба ҳамун тарона, ба ҳамон оҳанг як шукӯҳи дигар зам мекунад. Чӣ қадар, масалан, вақте ки даф дар он зада мешавад, тантана дорад ва шодӣ дорад дар он тарона. Ва ҳамин дафро, агар хато накунам, тамоми мардум дар он ҷо иҷро карда метавонад. Бале, аз хурд то калон иҷро мекунад. Додарҷон, бовар кунед, ҳамин даф як асбоби мусиқӣ аст. Ҳақиқатан, бевосита дар ҳар як туру тӯю маъракаҳои мо, тамоми ҷашнҳои мо садо медиҳад. Бевосита аз хурд то калон ин асбоба бисёр дӯст медорам. Морам бевосита хай мусиқӣ аст, мумкин эстрадӣ мекардем ин сухана, мумкин як оркестр қатӣ мекардем, не ки мо дар як фикр омадем, ки имрӯз аму анъанаҳои мардумӣ, суруд дар васфи аму ҳунарҳои мардумӣ меравад. Бевосита мо ҳамира интихоб кардем дар ҳами сози даф, ки бевосита ҳамин қатӣ бояд садо битиҳад. Бале, ва аксари сурудҳо низ бо ҳамин даф иҷро карда мешавад. Бисёртар вақт ҳамун сурудҳои фолклорӣ аслан дар ҳами ноя мо бевосита дар ҳами Сурудҳои фолклориро бидуни даф тасаввур кардан ғайриимкон аст воқеан. Сурудҳоро чӣ гуна ҷамъ мекунед? Ҳамун, масалан, фолклори қадимае, ки, масалан, дар кӯҳистонҳо, дар деҳаҳои дурдаст миёни мардум ҳастанд ва онҳоро, масалан, пиронсолон замзама мекунанд, кӯшиш мекунед, ки онҳоро дарёфт кунед ва барои, масалан, дар ҳамун репертуари худ ҷо созед? Ҳақиқатан, ҳар як ҳунарманд бевосита аз он ки ҳунараш воло бошад, бевосита аз ҳамун ҳунари қадимаи худаш истифода барад. Аму сурудҳои халқие, ки дар мо аст, мо бевосита қатъи мардум ҳамкорӣ бениҳоят сахт дорем. Мерем дар якҷоягӣ, баъзе вақтҳо озмунҳо мешаванд, як суруди хубе ки пешниҳод мекунанд, мо ҳамон сурудҳоро зиёдтар дар барномамо ҷо мекунем ва бевосита пешкаши мардум мегардонем. Ҷашну маросимҳо, дар ҷашну маросимҳо бештар сурудҳои фолклорӣ иҷро карда мешавад. Аслан кадом сурудҳо бештар аст? Дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, аз он ҷумла дар ноҳияи Ишкошим, яке аз маросимое, ки барои омода сохтани шаҳмард, яъне пеш аз он ки шаҳмард ӯра кунанд, яъне маросиме аст, ки мо ӯра бе ҳами созу, бе ҳами доираву бе ҳами базм, яъне мо ӯра тасаввур карда наметавонем, ба хотир як намоиши театралӣ мешавад дар онҷо, ки мисол ба тариқи бигем, ки гурӯҳи мардо, марду зан дар майдон мерақсанд, ҳофизо бошад, ҳофизӣ мекунанд, дар бораи ҳамун шаҳмард, таърифу тавсифи шаҳмард сухан меравад. Баъдан вақте ки вая мебаранд, хай, либоси ҳамун шаҳмардиро барои пӯшонданаш ӯра мебаранд, аввал сару риши ӯра метарошанд, яъне омода месозанд, баъдан ба хона медароранд, боз дар он ҷо як суруди дигар ӯра мехонанду дар ин маросими хондани ҳамун суруд инҷо либосҳои ҳамун шаҳмарда омода сохта, ӯра мепӯшонанд, ба ӯ ба шаҳмард будед? Чӣ гуна аст? Ёдатон ҳаст? Ман ина соли 87 аз сари 87, ина бинед, чанд қадар сол сипарӣ шуд. 87, бале. Ҳоло ҳам ҳамон анъанае, ки масалан дар солҳои, масалан, тӯю маъракаҳое, ки шумо ё ҷавон будед, иҷро мекарданд, ҳоло ҳам ҳамун ҳаст? То ба имрӯз ба насли наврас рафта истодааст. Чӣ анъанае, ки аз қадим аз ӯ бузургҳо ба мо мондааст, мо ҳамонро ба насли наврас пешкаш карда истодем. Хосатан дар рӯстоҳо ин чиз бисёртар риоя карда мешавад. Бале, ҳатман. Меравӣ, чӣ қадар мардум айнан ҳамин ҳунарҳоро барои он фарзандо, барои наберо айнан меомӯзанд. Дар Бадахшон як хеле як чи аст. Иҷро мекунед ҳамин тарона? Бале, мехонам барои. Домод чӣ гуна либос дорад дар ин ҷо? Масалан, саҳна чӣ гуна ороста мешавад дар он ҷо? Яъне ки вақте ки ҳамин сурудро мехонанд, аймо шаҳмарда дар дукон мешонанд, ба ӯ либоси сафед аз таг мепӯшонанд. Ин маросим аст барои Барои зиндагии хуб доштану барои роҳи сафед дар зиндагӣ ба ӯ ҳидоят кардан, аз мо дар Бадахшон либоси сафеда бисёр истифода мебаранд. Рамзи чи аст? Рамзи сафедӣ, бале, сафеду сурхо, бале. Ба хотир, ба ӯ хотир ки, мисол, вақте ки ин суруда замзама мекунанд, дар ин ҷо оста-оста як нафар аз байни мардум, як калонсол мехезаду, шахсан калон аст, мисол, дар палӯи ша истода, яке аз аму либосҳое ки ба шамар мепӯшонанд, якта якта гирифта, ӯра мепӯшонад. Баъд дар вақте ки охирон аму ҷомае ки ба болои китфи ӯ ба партофтан мешаванд, ба пӯшондан мешавад, аз остини ӯ меқапанд. Оя мегӯянд ки амихе дар урфия дар мо мегӯянд, ки дасташ намегзарад ба ми остин, ба он хотире ки бояд ки як ином шамард ба он нафаре ки либоса ба ӯ мепӯшонад, орош медиҳад, яъне ба ӯ месупорад, туҳфа, ба тариқи туҳфа медиҳад амура ҷурра бо, бале, ё ки як даструмоли дастӣ бофтагӣ. Чизҳои, масалан, миллӣ. Миллӣ, бале, бале. Ана, мисол, хоракоз мо дар Бадахшон румол барои шамард мебофанд, румолча ки дар даст мегиранд ку, даст покун. Ана, аз амуд ином туҳфа мекунанд. Бале. Хуб, боз ба ғайр аз сартарошон, боз чӣ гуна ин базми арӯсӣ аст дар он ҷо, дар базми арӯсиҳои шумо? Ана, айнан ам хел аст. Мисол, вақте ки аз Либоспӯшон аст бо? Вай сарбоф аст, сарбоф, ки мисол, аз амо хонуморо сарошона мебофанд, кокил ба ӯ мебофаду умуман як ками расму ананои. Ҳамаш бо суруд аст? Ҳамаш бо суруд. Либоспӯшон суруд дорад, не? О, бале. Балад ҳастед? Ҳастем, одатман аст. Агар ин суруд танҳо барои домод будан? Бале, барои омода сохтани. Омода сохтани шаҳ, бо либосҳо пӯшонда. Бале, бале. Ва дар ин суруд як суруди сипосгузорӣ аст ба он нафароне, ки, масалан, барои домод ҷороб бофидан ё ки тоқӣ духтанд, либосҳояшро, масалан, омода сохтан, як суруди сипосгузорӣ аст. Ва боз барои арӯсҳо низ ҳаст? Айнан низ барои арӯсҳо амхел офизо суруд замзама мекунанд. Нафаре ки арӯса омода мекунад, яъне айнан ба тариқи бо ҳамрогии суруду чи арӯса омода месозанд барои пешиша рафтан. Ино ҳамаш, масалан, дар як вақт анҷом дода мешавад, суруд иҷро мешавад ва дар ҳамон ҳолат? О, бале, амо маросим арӯсро оро медиҳанд. Оро медиҳанд, бале, бале. Ин таронаро мардҳо низ мехонанд? Мардон мехонанд, бале, бале. Ҳифз ҳастед матнашро? Омода ҳастем. Марҳамат. Сар дар кам. لبا شکره الله دختر بازار بروم شال زر و مال زر در کمره 130 تنگه گوشوار بخرم شال زر و مال زر در کمره تو به گوش انداز من نگرم شال زر و مال زر در کمره لبات شکره شال زر و مال زر در کمره خودک شیرین لبات شکره. Офарин, хаста набошед, хаста набошед. Ва ҳамин таронаҳое ки иҷро мешаванд, ба андешаи ман, ин таронаҳои қадима ҳастанд, садсолаҳо, дусадсолаҳо умр доранд. Масалан, як матнаш аст, ки ба бозор бираву бо саду си 130 танга ба рӯймол рӯмол бихарам. Бихарам, бале, бале. Рӯймол бихарам. Ин 130 танга, масалан, намедонам, кадом аср аз ин тангаҳо истифода мебурданду чӣ гуна аз бозор рафта мехариданд. Воқеан хеле аҷиб аст. Бале, Ва ина ин бисёр суруди ин қадим суруд аст. аз номи домод аст, не? Масалан, ки яъне ки барои барои рӯймол арӯс чӣ бихараму харидагӣ бари о, бале. бале, бале. Арӯсҳои ҳар давру замон вақту соати худро дорад, зебоии худро дорад. Ананаи худро доштанд, либосҳои худро доштанд. Либосҳои худро дорад. Чунин ки мегӯем, ки гап дар сари арӯсҳои қадимӣ меравад, мо аз ҳамун гап мезанем, аз Арӯсии ҳамун. шумо кадом сол буд? Арӯсии ман солҳои 1987. Чӣ гуна буд арӯсии шумо? О, чӣ арӯсии- тафовут дошт аз имрӯза? Озира ба бисёр, вай чӣ мегӯянд, ки бисёр ҳамин Ороишҳои замонавӣ. замонавӣ. Ҳозир арӯсҳо, арӯсҳои мо арӯсҳои замонавӣ буданд. Чӣ хеле ки арӯсҳои мо маълум аст, онҳо ҳам ҳамин анъанаҳои даври қадимро ҳанӯз фаромӯш накардаанд. Ҳанӯз ҳамон майдабофиҳое ки дар мо ҳастанд, ма мегӯем, ки ана ҳамин тоқиҳое ки шумо мебинед, ҳанӯз арӯсҳои мо ба бар мекунанд, ба бар мекунанд либосҳои миллиро. Ҳамин ба бар гуна мекунанд. тоқиҳо? Ҳамин Домодҳо гуна ҳамин гуна тоқиҳоро тоқӣ арӯсҳо мекарданд, ба бар арӯсҳо? мекунанд, бале, ба бар мекунанд, ба бар мекунанд. Ҳам намуди ҳозир, гӯем, ки зоҳирии ҳозира, чӣ мегӯянд, замонавиу ҳам намуди қадимаро ба бар мекунанд. Албатта, зебо аст, ҳарду намудаш зебо аст. Бояд ки одам аз рӯи, мегӯянд, ки пешрафти тараққиёт, яъне ҳамун чӣ мегӯянд, замона бояд пеш равад. Ҳозир асри 21 аст, барои ҳамин ҳам ҳар ҳамин як тоқиҳо аз занонаву мардонаш аз чӣ фарқ мекунанд? Хай, Аз занона ҳамин хел гулдӯзиаш? фарқ мекунад, ки ана ҳамин қадарак чӣ дорад, вай шерозӣ дорад, аз мардако ин боз бояд камтарак шерозӣ дорад. болотар, Не, ана камтар баландтар, аз ин замона камтар камтар борикатар борик аст. аст, аз мардина ғафз аст. Камтар ғафз аст. Бале. Камтар ғафзтар Гулҳояш аст. фарқ намекунад? Гулҳояш фарқ нест, гулҳояш Фарқ фарқ надорад, на ҳар фарқ ду шакл. намекунанд, фарқ намекунанд. Ва аз ҳамин тоқиҳо домодҳо ба бар мекунанд? Ба бар мекунанд, албатта, ба бар мекунанд. Боз аз мо ҳастад Чӣ, чакман? Чакман аст. Чакман. Чакманҳоро медӯзанд, албатта, бо шерозиҳояшро медӯзанд. Чакманҳои мо ҳам зебо ҳастанд. Чакманҳои арӯсу домодӣ мали ноҳияи Ишкошим боз фарқкунанда ҳам аст. Аз чӣ чӣ Аз фарқ? ҳар Аз дигар фарқ минтақа. мекунад, барои ҳамун майдадӯзиаш Бале. даст қати медӯзанд. Хосатан ҳамин Ҳамаро тоқиҳо бисёр тафовут дорад. бисёр Хатар тафовут доранд, майдадӯзӣ. бисёр фарқ мекунанд. Бале. Албатта, албатта. Дукони махсус аст барои духтани ин гуна чиз? Бале. Чӣ гуна медӯзанд инро? Дуконҳои махсус доранд барои духтани Албатта. тоқиҳо? Албатта, дуконои махсус дорем барои духтани тоқиҳои занона, тоқиҳои мардина. Тоқиҳоро Мардона. киҳо медухт? Ҳаста ҳунармандони махсус ҳастанд ё ки ҳама ҳастанд. метавонанд? Ҳама метавонанд, ҳама медӯзанд. Ин, як анъана аст, зиёдтар бояд ҳама о, дар анъана Бадахшон. Барои ки анъана бояд, мо анъанаи ҳама қадими худро фаромӯш накунем, бояд дошта Масалан, бошем, ки- бибинед, ҳамин гуна одатҳо миёни мардуми мо буд ва ҳам ҳоло ҳам ҳаст, Ҳоло ки ҳам ҳаст. Модар вақте ки духтарашро ба хонаи арӯс гусел мекунад, бояд барои вай чанд ҳунарро биомӯзонад. Албатта. Хуб, кадом ҳунар? Дӯзандагӣ, пазандагӣ, Хоб. сарфакорӣ, Бофанда. Бофандагӣ ва чӣ мегӯянд, ки як хислати накӯӣ. Модарашро бинед, духтарашро гир Ана мегирифт. бояд ҳурмат кунад падару модари ҳамон домодро, ҳурмат кунад, тамоми хешу таборро ҳурмат кунад. Тамоми хушбахтӣ аз зан вобаста аст. Барои ҳамин ҳамон зане ки ба хонаи мо мард роӣ мекунем, бигузор ҳамон хонадон фахр кунад аз ҳамон имрӯз, аз он духтар, аз ҳамон арусе ки имрӯз ба хонаи домод роӣ мекунем. Як суруди хосеам ҳаст, не? Намадрезуме дар миёни мардуми Ишкошим бисёртар шӯҳрат дорад. Суруд дар кадом ҳолат иҷро карда мешавад? Ин ҳам як мегӯянд ки анъанаи қадимии мардуми Ишкошимзамин аст ва вақте ки намадрезӣ мекунанд, мегӯянд намадбофӣ мекунанд, ин ширинияш дар он аст ки ҳамаи занҳо якҷо ҷамъ мешаванд. Фаҳмидед? Ҳамаи занҳо якҷо ҷамъ мешаванд. Намадро дар шумо занҳо намад мерезанд, масалан дар дигар минтақаҳо мардҳо, чун мардҳо аз мо занҳо мерезанд, албатта. Ҷамъ мешаванд, ана ҳамо занҳо суҳбат мекунанд, мумкин суруд мехонанд. Ин ҳам як чӣ мегӯянд, як кайфият аст. Албатта ин ҳам як кайфият аст ки вақте рӯя мебахшад, албатта мешинанд бо ҳамдигар гапзанон карда. Мана ин ҳам як намуди чӣ мегӯянд ки ин ҳам як туҳфаи модаронаи мана ҳамин намад ҳам барои арӯсҳо мекунанд. Чунон ки дар бораи арӯсҳо сухан гуфтем, ин ҳам як туҳфаи модаронаи ҳамаи ҳар як модарон туҳфа мекунанд барои арӯсон. Мана дар ноҳияи Ишкошим мо албатта бе намад гулкорӣ, бе намад мо арӯсро аз хона намебарорем. Барои ҳамин ҳам гулҳои зебо зебо дар ҳамон намад гулҳои зебо зебо мемонанд. Баъд вая молиш медиҳанд. Вақте молиш медиҳанд ва бисёр қин аст. Барои ҳамин ки ба як намад гул монанду ба вай об резанду чӣ қадар арақи ҷабин мерезад, чӣ қадар заҳмат калон дар кор. Барои ҳамин ҳам намадро ана ҳатто дастҳо захмӣ мешаванд, захмӣ мешаванд, албатта захмӣ мешаванд. Баъд мана гула монданд, баъд об мепошанд, бо вая чӣ мекунанд, молиш медиҳанд, молиш медиҳанд. Намедонам вай чанд соат қариби молиш медиҳанд ки ана баъд ҳамун намада вақте ки мекушоянд, ҳамун нақшу нигори ҳамун намад мебарояд, як қолаби зебо мебарояд. Сипос мегӯям ки имрӯз ин барнома моро ҳамроҳӣ кардед ва воқеан мо тавассути таронаҳои зебо, тавассути суҳбатҳои дилнишин як сайри зебои Ишкошим кардем ва рӯҳану хаёлан дар ҳамин Ишкошим будем. Воқеан хаста набошед, ташаккури зиёд. Воқеан ганҷинаҳои бебаҳо дар ҳамин ноҳияҳои кӯҳистони мо ҳифз шудаанд ва мардум ҳастанд ки ҳамин ганҷинаҳоро дар қалби худ нигоҳ медоранд ва барои наслҳои оянда интиқол медиҳанд. Ва месазад ки ҳамин ганҷинаҳоро дар ҳамон замири худ, дар ҳамон қалби худ мисли як гавҳарак ҳифз кунем, чун хеле фалсафаи бою рангин доранд. Ин ганҷинаҳоро падару бобоҳои мо рӯи кор овардаанд. Ва гунаҳгор мешавем, ки агар инро мо аз байн барем. Ташаккури зиёд, хаста набошед. Ва дӯстони азиз, ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи Ганҷур расидем. Ёдовар мешавем, ки дар ҳалқаи ҳунармандони Ишкошим як барномаи хосеро пешниҳоди шумо кардем атрофи таронаҳои дилнишини қадимаи минтақа. Мутмаинем, ки барнома барои шумо писанд омад. То дидори дигар, хайр.